Довур Роналду шудастми? Дада. Ҳа. Чӯ ҳаёти хел бешавқат, дада, чӯа? Ман ин ҳаёт ба ҳам хел бешавқат, ҳам хел ноҳақиҳое дидам ба одаме. Чуд? Дада, як сол боза нигоҳ шудам, як сол боза. Почаем ба носкем намонд. Сафам пӯшта гаштем. Мана, ана мегӯяд мондагӣ бакалашку бакалка гаштем, бакал накитем як сол боза. Чордаҳуми январ отказ шуд. Мактаб отдыха дод. То 24-ама кард. Ана бакал кида наметонам. Шуд, гира накун. Митият баъди ҳамун 24-уми митият. Намитият ва 24-ума. Гузашта рафт. Бечора. Носкиам нест, дада, хотя бы носки мекитама калсанго. Агар хоҳӣ хони биет ба. Ҳамин меҳаёт. Яша намекунам ман ҳаёт. Носки биет аст ҳамун пӯшта гард. Бечора бачаам, раҳмон омад бечора. Вот это поворот!